салом алейкум подписчикои канали CGMC Dish, хуш омадед дар канал. Дар видео лайк кунед, дар канал обуна шавед. мо видеоро сар мекунем. ин аввелоки 5 риштагаи фирмаи Jag мебошад. нархаш 5300 сомонӣ, 2 сол гарантӣ, доставка установка дар дохили шаҳри Душанбе бесплатно мебошад. видеоро то охир тамошо кунед. моделаш E4S5, яъне модели Jag мебошад. оригинал, качествои баланд, сифати олӣ, доставка бесплатно мебошад. ин фанари лампае ки айни ма дидаисед заводи Jag аст. ин адели нарх мебошад, нархаш 120 сомонӣ. адреси мо бозори Корвон, якум дарвоза, бинои нави Корвон, мағозаи CGMC мебошад. ҳатман тамошо кунед. оҳанаш фарқ мекунад аз дигар намуди мошинаҳо. качествои мақсад оҳанаш фарқ мекунад, ба кулли хубтара кардаги ҳастанд. мошина 5 риштага мебошад. сифати столҳояшро ҳам фарқ мекунад. духташро аҳамият диҳед, беҳтарин медузад. 5 риштага ҳам аввелок, ҳам хати рост. аз беруни аввелок як хати рост зиёдтӣ дорад. ҳангоми духтан ҳам аввелок, ҳам хати рост медузад. духташ аҷоибот мебошад. мо нишон медиҳем духташро чӣ хел медузад. овозаш паст мебошад. беҳад мошинаи хуб аст. номеро дар болои экран аст. ягон саволи иловагӣ бошад, дар WhatsApp нависед, ҳатман ҷавоб мегардонем. духташро бинед чӣ хел зебо медузад. нигоҳ кунед. ҳам аввелок, ҳам хати рост аз берун дорад. беҳтарин медузад. мошина 2 сол гарантӣ, 5300 сомонӣ. номеро дар болои экран буд. саволи иловагӣ дар WhatsApp. дар мағоза ҳама намуди мошинаҳои дарзгӯрият дорем бо нархҳои арзон, качествои баланд. мағозаи мо якум дарвоза, бинои нави Корвон, мағозаи CGMC. худованд нигаҳбон.